палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон сеюмин намоишгоҳи байналмилалии Агрофуд 2015-ро дар коҳи Борбад баргузор намуда истодааст, ки дар кори намоишгоҳи мазкур бештар аз 20 кишварҳои хориҷӣ ки бо ҷумҳурии Тоҷикистон алоқаҳои зичӣ доранд, иштирок менамоянд. ман Зиёдуллоев Қутбулло, мутахассиси рушди соҳаи кишоварзӣ, кооперативи ғайритиҷоратии Сароб дар шаҳри Душанбе ҳастам. Мо дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ мизоҷони худро дорем ва кооперативи мо имрӯз ба мизоҷон ҳам мошиналотҳо, ҳам тухмиҳои хусифате ки аз давлатҳои хориҷи кишвар ба мамлакати мо ворид карда мешавад пешниҳод менамоем. ҳам техника, ҳам мошиналотҳо, ҳам тухмиҳое ки мо ба мизоҷони худ пешниҳод менамоем, ҳам аз ҷиҳати таҳфиф ва ҳам аз ҷиҳати гӯем ғайри нақдӣ ба онҳо пешниҳод карда мешавад. Чёрный.